салом дӯстон, барсатиҷи чун ҳар вақта бо хабарҳои тозаи дастаи каталонӣ навор баҳри шумо пешкаш мекунад. Левандовски шартномаи нав бо Барселона мебандад. Рақиби Барселона дар полуфинали ҷоми Испания маълум шуд. Дастаи каталонӣ боз ба додгоҳ кашида мешавад. Ин дафъа барои чӣ? оиди ин ва дигар навгониҳои даста имрӯз ҳарф хоҳем зад. ҳатман обуна шуда моро то охир ҳамроҳ бошед. ёдовар мешавем ки тамошои мусобиқаҳои бузурги футболи Аврупоро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. Ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa пешниҳод мешавад. Силкаи лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона ва Роберт Левандовски қарордоди худро барои як мавсими дигар тамдид карданд. Дар шартномаи кунуниаш як банде вуҷуд дошт ки агар ӯ дар нисфи бозиҳои мавсим иштирок кунад, қарордодаш худкор ба таври автоматӣ тамдид мешавад. вале клуб инро интизор нашуд ва пешакӣ ба ӯ ба созиш расид. Аммо қарордоди нав танҳо барои як сол аст ва давом надорад. аз як тараф ин қарорест ки мантиқӣ мебошад. Левандовски ҳанӯзам яке аз бозингарони муҳимтарини Барса аст. 33 бозӣ ва 31 гол нишон медиҳад ки ӯ ҳанӯзам қувваи ҳамлаи даста мебошад. ҳарчанд баъзан мисли солҳои аввала тезкор нест, ҳисси голзании ӯ ҳамону баланд аст. аммо аз тарафи дигар ин қарордод нишон медиҳад ки Барса мехоҳад имкониятҳои худро барои оянда боз нигоҳ дорад. эҳтимол дар мавсими нав даста барои ҳамлагари нав фикр мекунад. барои Левандовски бошад ин як имконияти дигарест ки собит кунад ҳанӯз ҳам омодаи даъватҳои бузург аст. дар умум ин қарори дуруст аст, вале Барса бояд фикри як нақшаи дарозмуддатро кунад. агар Левандовски дар ҳамин шакл идома диҳад, мушкиле нест. агар бозии ӯ заиф шавад, клуб бояд омода бошад ки як ҳамлагари навро ҷустуҷӯ кунад. қуръакашии ҷоми Испания барои Барселона осон нашуд. онҳо бо Атлетико рӯбарӯ мешаванд, дар ҳоле ки Реал бо Реал Соседад бозӣ мекунад. бозиҳои аввал аз 25 то 27 феврал ва бозиҳои ҷавобӣ аз 1 то 3 апрел баргузор мешаванд. барои Барса ин рақиб на он қадар қулай аст. Атлетико дар чунин бозиҳо хело хатарнок бозӣ мекунад. фишори сахт, дифои мустаҳкам, ҳуҷумҳои ногаҳонӣ нишон медиҳад. бозингарони Барса бештар тӯбро дар ихтиёр мегиранд, вале дар чунин вазъият ин ҳамеша кӯмак намекунад. ҳамзамон ҳарду даста ба зудӣ дар марҳилаи якашниҳоии Лигаи Чемпионҳо низ бозӣ хоҳанд кард. вале агар Барса мехоҳад ки ҷоизаеро ба даст орад, бояд чунин рақобатҳои сахтро паси сар кунад. бале ин осон нест, вале ҳамин аст роҳи қаҳрамон шудан. агар Барса ин имтиҳонро гузарад, нишон медиҳад ки омодаи ғолиб шудан дар мусобиқаҳо аст. вале чунин бозиҳои вазнин метавонад боиси хастагии ҷисмонӣ шавад ки сабаб мешавад ки ба натиҷаҳои дигар таъсир расад. гуфтани ҳама чиз дар бораи мушкилоти молиявии Барса моро хаста кард ки боз як хабар баромад. агент Исаак Лопес аз Барса барои пардохт нашудани 3 миллион евро ба суд шикоят бурдааст. ин маблағ ҳамчун комиссия барои трансфери Жюл Кунде дар соли 2022 буд. гап танҳо дар бораи 3 миллион нест. агар додгоҳ ба тарафдории агент қарор қабул кунад, ин метавонад дигар агентҳоро низ водор кунад ки талабҳои худро пешниҳод кунанд ва ин маънои онро дорад ки Барса метавонад бо даъвоҳои нави молиявӣ рӯбарӯ шавад. агар Барса ҳақиқатан ин маблағро пардохт накарда бошад, ин ба имиҷи клуб таъсири манфӣ мерасонад. агар қарз вуҷуд дошта бошад, беҳтар аст ки онро пардохт кунанд ки мушкилоти нав пайдо нашавад. хулоса Барселона ҳамеша дар вазъияти душвор қарор дорад. як тараф муваффақиятҳо дар майдон, тарафи дигар мушкилоти молиявӣ. тамдиди қарордоди Левандовски як қадами хуб аст, вале роҳи ҳалли муваққатист. набард бо Атлетико як имтиҳони сахт хоҳад буд ки нишон медиҳад ки Барса воқеан омодаи ҷанг барои муборизаҳо аст ё ин ки не. ва парвандаи додгоҳи Кунде як ёдраскунӣ аст ки мушкилоти молиявии клуб ҳанӯзам тамом нашудааст. Барса ҳоло дар ҳолати нозук қарор дорад. мо ба зудӣ мебинем ки оё даста қадам ба сӯи муваффақият мегузорад ё ин ки боз бо мушкилоти нав рӯбарӯ мешавад. моро пайгир бошед то аз ин ҳама гапу чап сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. то боздид дӯстон.